хадамоти сарҳадбонии қирғизистон шоми 1 декабр дар бораи тирпаронӣ дар марз бо тоҷикистон гузориш дод ва сокинони Исфара гуфтанд ки як омӯзгори 59 сола аз деҳаи сомониёни ҷамоати Чоркӯ дар наздикии марз бо қирғизистон рабуда ва латукуб шудааст ва ҳоло дар бемористон бистарист. ҳодиса рӯзи 1 декабр рӯй додааст. чанде аз сокинони сомониёни ҷамоати Чоркӯ шоми 1 декабр бо радиои озодӣ дар тамосшуда гуфтанд Камолиддин Собиров, муовини мудири мактаби рақами 64 деҳа, тақрибан соати 10 рӯзи чоршанбе дар наздикии мактаб рабуда шудааст. онҳо дар ин кор сокинони маҳаллии қирғизнишинро гунаҳгор мекунанд. Набихон Набиев, мудири мактаби рақами 64 деҳаи Сомониён гуфт: аз муаллим хоҳиш карда будам ки рафту омади бачаҳоро назорат кунад. як гурӯҳ аз сокинони маҳаллии қирғизнишин ӯро бо мошин бор карда бурданд. бегоҳӣ бо дахолати кормандони ҳифзи ҳуқуқу тартибот раҳо карданд. Нишонбой Собиров, писари Камолиддин Собиров, дар суҳбати кӯтоҳи телефонӣ гуфт: падарамро хело азоб доданд ва ҳоло ӯ дар беморхона бистарӣ аст. як духтари шифохонаи ҷамоати Чоркӯ тасдиқ кард ки рӯй ва зери чашми муаллим Собиров кабуд шудаанд. ба сабаби зарбу лат хӯрдан нафаскашиашон низ душвор шудааст. ба қабурғаҳояшон заданд. ҳамчунин осори шиканҷа дар пояшон дида мешавад ва роҳ гаштанашон мушкил шудааст. ҳоло ба беморхонаи марказии шаҳри Исфара фиристодем, шаҳр дод ӯ.